инак ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютубу, мардуми ғарибу, мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 16 август 2025. рости гап навор кардам баҳри шумо. фикр мекунем ки навори кардаи имрӯзаи ман ба шумо маъқул мешавад. навора тамошо кунен. агар ки маъқултон шид, лайкора бизанен. маъқултон нашидан бардоро, шид нашид, лайкора бизанен. аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. дар канали мо анам хел хонаҳо насиб боша пешниҳод мегардад. агар ки шумо ҳам дошта бошен хонаву мошину замину молу маҳсулоти техника, яъне ки барои савдо кардан, метавонед ки дар рақамҳои мо чикор кунен, муроҷиат кунен бардоро аз мо реклама кардан, аз шумо савдо кардани хона. тамошобинон, ба таби дилтона хона мондагӣ бинен, маъқултонша харидорӣ кунен. бардораи азиз, агар ки кадоми шумо хона агар дошта бошен, хоҳишмандам дар ҳамин тарафи бохтар, яъне ки дар Қурғонтепа, маблағша майда, яъне ки ба мисли бонк чӣ мекунем бардоро, пардохт мекунем ба мисли бонк. ҳар моҳа маблағш ба 4000 ёки 4,5 то 5000 сомона. агар дар бохтар ду ҳуҷрага хона ё ин ки квартира бошад, хоҳишмандам ҳамин рақамҳое ки мондагием, ҳамин акада занг бизанен. ҳамин ака ҳамин тариқ хона бояд бихара. асос чи ай? асос ҳамин ки харидор кардани хона аст бардоро. айта гуфт рости гап зурум намераса. илтимос боша агар занг бизанем. мегзарем ба якум эълон. эълони якумон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат аст. дар ҷамоати Баҳор, деҳаи Нурафшон. хона бениҳоят аз ҳадди бад. бовар кунед, агар хонаи хуб аст. хонаи нағз. иборат аз 4 дархона ва 6 сотиқи дигар замин дорад. 4 комнатаага 6 сотиқ замин бардоро бо нархи чанқа $50,000 насиб боша акаон мешина суҳбат мекунад. ва касоне ки агар аз номи канали Авто ТВ занг бизанаву рафта аз наздик бибинад, хулас маъқултон шавад, боз ҳатман арзон мешавад ба нархе ки 50,000 мондагӣ. тамос гиред тариқи WhatsApp. ремонти хона бовар кунед бениҳоят олиҷаноб. берунаш хай шкатур кардагӣ. ана ин бошад даруни хонаи дигари. рақамҳое ки ҳам русӣ ва ҳам тоҷикӣ аст, марҳамат бардорҷоно занг бизанед. 4 дархона плюс подвал, яктага ошхона дорад, 2 та ҳамом дорад бардоро. ҳоҷатхонаам ҳаст. ҳамом манали рехтага. ҳуҷҷатҳо техпаспорт ва сертификат дорад. об аз чашма гузарондагӣ бардоро. хулоси гап 24 соат ҳуҷҷатҳо ҳам чотка мошини турӣ кардагӣ, обҳои доимӣ. мактаб, мағоза, тамоми чиз дар наздикиаш. ба эълони дуюм мегзарем дӯстон. айни ҳол мо қарор дорем дар шаҳри Душанбе, тарафи Гипрозенда, маҳаллаи Навбаҳор мега доми да ошёнаага аст. хади хона бошад дар 4 ошёна қарор дорад. гапи зиёд намекунем бардоро. хулас 2 комната 45 метри квадратӣ дар канечкаи маршруткаҳои 58 ва 6 аст дӯстон. нархи хонаро ҳозир мегумтон, ҳатман фикри ақидатона нами ҳозир бардорҷонем ва банависонен ки меарза ё не. 2 ҳуҷрага 45 метри квадратӣ бо ҳамин хел ремонт, ҳамин хел ҳолат састаини қатъӣ 500,000 сомонӣ мега. маъқултон шавад тамос гиред тариқи WhatsApp. рақамҳое ки дар поён чикор кардам гузоштагием. хуб, мегзарем ба эълони сеюми имрӯзамон. боз қарор дорем дар Душанбе. инами ӯ қадур намебардор. мияса каминат да инамҷа дай. дар мияса каминат бардоро иборат аз 9 дархона ва 7 сотиқи дигар замин дорад. шумо представ кунед, 9 дархона. нархаш 1,800,000 сомонӣ ҳамаш. ҳама ба чизу чоракару чи 1,800,000 сомонӣ. агар ки нимша бихарен, половинаша бардоро 800,000 сомонда ҳанами нимша метатон. тамос гиред тариқи WhatsApp. рақамҳои +7 960 238 4090. мактабу боғча, масҷиду бозор ва аптекаву дорухона. ба фикрам ҳардаш як гап шид. аптека ва беморхона дар наздикиш. хулас об ва барқи доимӣ. хулас гап бардоро ҳозир хонаро бо ишон додистай. маъқултон шава, марҳамат рафта аз наздик бибинед. 1,800,000 сомонӣ бородоро бовар кунед, бениҳоят маблағи калон аст. не ки нимша агар як ду бародар шида агар бихаре намешавад.
аки ихтиёртон ҳавлиёш стяжка кардагӣ дарахтош дидест нехтон ҳатто ки ангур ҳам дорад. ҳамон ҳуҷҷатхона нашоти ҳуҷҷатҳо ин чизо яъне ки мушкилӣ намешавад. фақат харидорҳо хоҳишманд ҳастам. мегзарем ба эълони чорум. эълони чорумон боз қарор дорем дар душанбе. маҳаллаи ҷимтепара дидагин шер бачаҳо, дар маҳаллаи ҷимтепаем айни ҳол. иборат аз 5 дархона, 2 ошонага аст. 2,3 сотиқ замин дорад плюс ҳамаи ин. боз дӯстони азиз, бардоро шумо як фикр кунед, 5 дархона дар душанбе дар маҳаллаи ҷимтепа бо хонаш 2 ошонага, яъне ки детажа 2,3 сотиқ замин дорад. бардоро ана бо нархи 650,000 сомонӣ. ҳози якамон хонаагара дидем ки чанд ҳазор гуфт. хулас занг занен ҳамин рақамҳое ки 002 338 772. ҳолати хонара сараввал аз аввал то охир хоҳишмандам худо тамошо кунед. маъқул бошад ремонташ, ҳолатиш состояниеш дар комментария бинависонед ва нарх навошон аз комменти шумо ман мехоҳам ки бидонам бардоро арзанда ҳаст ё ин ки не. боз мегӯям дар душанбе маҳаллаи ҷимтепа 5 хонаага 2 ошонага аст. бовар кунед хонаи нағз. фикр мекунем ки нархиш арзанда бо хонаи заминӣ будааст плюс и. дар масъалаи ҳуҷҷатҳо дӯстон мушкилӣ намешавад. ина бирен касоне ки харидор бошанд, агар аз номи канали Автотв бо забони дароз бардоро баген ки аз ҳамин канал гирифтен баги арзонашка. ассалому алайкум дӯстони азиз. панҷум мегзарем. ина квартираи фурӯша аст ки дар боз душанбе қарор дорем дар киҷо? дар доми Мастерок. дар доми Мастерок. 14 киритама сараввал шумо да мегум бардорои азиз. духонагаи квартираи 44 фурӯшӣ дар квадрат душанбе. метр. зарафшон зар нисор 2 ҳуҷрага нархи 44 дастрас метри беҳтарин квадрати нарх дар бошад. ошёнаи 14 айни ҳол барои хеле харид ҳамин кардан ва квартира зиндагии шоҳона чорора гузарондан бардор беҳтарин қарор дорад. дост. абои фасон хонара дом як бошад аз суташ 20 ошона ремонт иборат карданд. аст. ремонти бо нархи дараҷаи олӣ. 380,000 сомонӣ 44 метри квадрат. агар Ҷа бошад дим хона. тамос тарифи хонаи WhatsApp демо. рақамҳое ки 888 55 Неми ҳолат 455 ё ин ки 203 савдо мешава. 81 59. кухни гарнитур. намарамад занг занед. нашоти ҳуҷҷатош боз як бор биё чикор кунед аз Не, бачаҳо азиз. бипурсед. кухниш Қисмати бад кухни. нест. хонаи нағз. хона қисман бо чизи чора савдо бардор мешава. шумо да бо ма мегӯтон агар ки дар қисмати кадом нуқтае бания ва бошад ки аз ҳоҷатхона. хуҷанд бошад, аз Инами ҳолат. шанбе, аз бохтар, хоруғ, ҳоҷо кесен аз кадом нуқтае аз думи канали Савдо ТВ шумо ба хона дири дошта муроҷиат бошед, кунед. метавонед ки ҳам дар аввал Нархи ва ҳам хона. дар охири навор 380,000 сомон канал алиши ба хонаи назди ҳавлигӣ дар мегирам, дохили Душанбе. рекламаш мекунам. аз Зинда шумо бошед гузоштани бачаҳо, хонаву лайку рамонен дар аз канал тамошобиноне подписат ки рақамҳои соёқона, хона рақамҳо реклама аз ҳарчанд онҳо мегзорам шукр муроҷиат кардам, хона кунед. гирифтан. бардоро барои ҳамин гап якта лайкора бизанед. ба шашум эълон мегзарем. квартираи фурӯшӣ дар киҷо аст? айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. карасинкара медонем бардори ваҳдатӣ чанд бор хидмат ростига ваҳда рафтагим. кӯчаи Сомон мегӯям, медонем шумо ин тарафора. 2 ҳуҷрагау 48 метри квадратӣ дорад, дар ошонаи дим айни ҳол қарор дорад. бо нархи 410,000 сомонӣ акавон суҳбати дӯстона мегзаронад хаттон, яъне ки мешина суҳбат мекунад бардоро боз муомила карда мешавад. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 904 15 20 36 занг бизанед. новостройка рости гап открита мегуфтум бардори азиз. деворои даруниш ба ғишти пухтагиай. деворҳои ки ҳамин хона карда ба ғишти пухта таъмир шудагиай. об ва барқи доимӣ ҳаст. наздик ба чи аст бардоро? мактаб ва беморхона аст. ҳуҷҷатҳо ҳама 100% омода. дар ҳамин хона чӣ чизу чорае ки мебинен бо тамоми чизу чорааш акамон хонаша савдо мекунад. 2 ҳуҷрага 48 квадрат марамат касоне ки харидор бошед. инак мегзарем ба эълони ҳафтум. боз дар бохтар. бардорои бохтарӣ бовар ки тарафи шумо да хонаи арзон бениҳоят зиёд аст. дар шаҳри бохтар, яъне ки дар Қурғонтепа, дар Киров як меган. хулас 2 ҳуҷрага дорои 7 сотиқи дигар замин ремонти дарунша диден бардоро анаиҷаш бошад беринай шкатур кардагӣ
боз навҷода бардору ниёкаи гӯсфанд дорад бо нархи 250,000 сомонӣ. Тамос тариқи WhatsApp рақамҳои мегафон ҳам WhatsApp ва ҳам дастӣ яка 900 15 05 00 марҳамат занг бизанед. ҳавлии таъмиршуда баня ошхона ва калидор дора бардор. имкони иваз кардан ба мошин мавҷуд ай. касоне ки бояд ки ман мошинча дорам ака мехоҳад биё алиш кунем боло ягон сум дига и хеле чахчаҳо бардор фақат аканаи автотв камкам вомехӯрад. ба эълони ҳаштум мегзарем дӯстони азиз. квартира фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд аст. дар 34 микрорайон. бардорои хуҷандӣ бовар кунед хонаҳоро хеле люкс мекунанд мепартояна бо нархи навоҳои арзон, яъне ки бо тариқи канали мо чикор мекунанд савдо мекунанд. яҳуҷрага квартира дар 34 микрорайони шаҳри Хуҷанд қарор дорад ки дорои 35 квадрате бардоро 35 метри квадратӣ дар ошонаи сеюм айни ҳол қарор дорад. чотка лифтам дорад. шалпар намешӣ сеюм ошонада ба лифт бардоро. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 928 43 53 53 занг бизанед. 275,000 сомонӣ нархи ҳами хона карда. таъмири нав не ки бардоро мегӯем ки ҳамон ҳоҷатхона ягай плюс и отоплени дорад. ба эълони наҳам мегзарем дӯстон. автотв бениҳоят канали нағз бошад агар бардоро қариб ки 30,000 подписчӣ шидем пастаратсак кунед илтимос ситашем. квартираи фурӯшӣ боз дар шаҳри Хуҷанд инаш бошад дар 31 микрорайон қарор дорада иборат аз ду ҳуҷрагаи 43 метри квадратӣ. хона дар ошонаи чорум айни ҳол қарор дорад. дар чорум этажай боваркунед ай боло ҳам сиви аз нағзай бардоро ҳам шаҳра хушрувак тамошо мекунанд ҳам хонаҳои зебо бо таъмири нави замонавӣ кардагӣ. 310,000 сомонӣ дуҳуҷрага дар шаҳри Хуҷанд 31 микрорайонаш. тамос гиред рақамҳои тисел бовар кунед агар фақат тисел истифода мекунанд 937 77 77 охира 67. ҳамон ҳоҷатхона и масъало хуллас я бардоро маршруткао ҳатто ки проблема намешаванд. ба даҳум эълон мегзарем. бениҳоят хонаи арзон. боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд дӯстон. аз ҳами даруни хона аллакай сартай треза набароварда уже шаҳра хитон шоҳид шидем ки тамошо мекунем. бениҳоят хуб. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд дар 34 микрорайон иборат аз як ҳуҷра 43 метри квадратӣ аст дӯстон. ҳамом ҳоҷатхонаш як нест. ҳамом ҷудо, ҳоҷатхона ҷудо бардоро бо нархи 249,000 сомонӣ дар ошонаи шашм ҳамин квартира чикор дора қарор дора бардоро 249,000. рақамҳои мегафонда занг бизанед 975 84 88 44. новостройка ростия таъмири нав дора. ҳамон ҳоҷатхона ҷудо пакавали бардоро техпаспорт дораву отоплен надорад. лайкора бизанед. до охири барномаро аздем хоҳишмандам инаме хеле бихоҳем ки ман хонаи шуморо савдо кунам. агар шеърбачаҳо касоне ки дошта бошад аз кадом нуқтае рақамҳои мо автотв ҳамавақт дар хизмати шумо аст дӯстон. барои реклама кардан ҳатман муроҷиат кунед. ба шумо чӣ гуфтанем? ба шумо ташаккур гуфтанем ки то ҳамин дам бо ман ба дидани навори маро тамошо кардем. ман аз ин бениҳоят миннатдор бардорам. то наврҳои оянда худованд ёр мададгортон бошаву паноҳтон ба худо шеърбачаҳо.